ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамбастии барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия ман Чер Маҳкамов. қадршиносии ҷоизадорони бозиҳои Олимпии Париж 2024 аз ҷониби роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат ва сохтору идораҳои марбутаи давлатӣ идома дорад. имрӯз дар доираи баргузории як ҷамъомади тантанавӣ масъулони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аъзои дастаи мунтахаби олимпии мамлакатро қадрдонӣ карданд. Тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. дар чорабинии бо шукӯҳи фарҳангӣ инчунин ба се ҷоизадори бозиҳои Олимпии Париж 2024 Сомон Маҳмадбеков, Темур Раҳимов ва Давлат Болтаев унвони устоди шоистаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон дода шуд. Ба мураббиёни ҷоизадорони бозиҳои Олимпии Париж 2024 мукофоти пулӣ дар ҳаҷми 10,000 сомонӣ ва унвони корманди шоистаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон дода шуд. ман ҳар як лаҳза мухлисии мардуми шарафманди Тоҷикистонро эҳсос мекардам ва ҳар боре ки ба майдон мебаромадам дар гӯшам садои ҷаноби олӣ ки ту худро вақте ба майдон мебароӣ эҳсос кун ки аз пушти ту ҷаноби олӣ ва 10 миллион аҳолии Тоҷикистон мухлисӣ мекунанд, дастгирӣ мекунанд ва ин маро ҳамчун ба рӯҳияи варзишии ман як қувваи зиёдтие мебахшид ва чӣ хеле ки бо аз мусобиқа баргаштем, тамоми мардум моро хуб пазируфтанд, пешвоз гирифтанд. Ба пешвози мо аз фурудгоҳ то хиёбони ҳайкали Исмоили Сомонӣ мардум баромада буданд, хуб пазируфтанд. ин як ифтихороти бениҳоят бузург ба мо варзишгарон мебошад. Боварӣ доштем ки ман ба финал баромадаро хат гирифта медали тироро ба даст меорам, аммо ин варзиш аст. мо як рӯз дастболо мешавем, як рӯз бох мешавем, барои аввай ҳаракат мекунем. машқ кардан дар кор. ман ба пешвои муаззами миллат, асосгуроҳи суру ваҳдат раҳматдории худро ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мерасонам ки онҳо моро дастгирии хуб карданд. ин ҳама результатҳо бо дастгирии онҳо аст ки мо ба ин дараҷа омада ҳастем. ҳамзамон ҳамаи 14 нафар варзишгаре ки Тоҷикистонро дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 муаррифӣ намуданд, бо мукофотҳои пулӣ ва тӯҳфаҳо ҳавасманд гардонида шуданд. зимни ҳамоиш инчунин собиқадорони варзиш, мураббиён ва варзишгарони шинохтаи мамлакат бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. чорабинӣ имрӯза бо иштироки собиқадорони соҳаи варзиш ва варзишгарон, ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ ки бисёр дар як шукӯҳу шаомати хоса таҷлил гардид, ин пеш аз ҳама барои қадршиносӣ дар аввал собиқадорони соҳа ва баъдан анамин ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ аст ки имрӯз миллати тоҷикро бори дигар дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ карданд. ва пеш аз ҳама ҳадаф аз баргузории чунин чорабинӣ ва қадршиносии собиқадорону ҷоизадорон, ин пеш аз ҳама барои бозам рӯҳияи варзишгаронро баланд кардан ва дар ин замина ман боварии комил дорам ки баргузории чунин чорабиниҳо ва ҳавасмандгардонӣ ин қишри асосии ҷомеа, ин бозам барои пешрафти рушди варзиш ва умуман омода кардани варзишгарони касб мебошад. ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Раҳмонзода Абдулло иброз дошт ки соҳаи варзиш зери таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта самти афзалиятнок ба ҳисоб меравад. ҳамин аст ки ҳамасола заҳмату талоши масъулини соҳаи варзиш ва варзишгарони мамлакат қадрдонӣ мешаванд. раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор дошт ки соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш яке аз рукнҳои арзишмандтарин ва муҳимтарини ҷомеа барои тарбияи насли наврас ба ҳисоб меравад. зеро мақсади асосии тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш танҳо аз таҳкими саломатии инсон иборат нест, балки он бо тарбияи меҳнатӣ, ақлӣ, ахлоқӣ ва эстетикӣ низ пайванди ногусастанӣ дошта муаррифгари давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ мебошад. дар фарҷоми чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳод карда шуд.
тавре хабар дода будем, пас аз иштироки муваффақона дар бозиҳои олимпии Париж 2024 дастаи мунтахаби олимпии мамлакат рӯзи гузашта ба ватан баргаштанд. ҷоизадорони ин мусобиқаи бонуфуз аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ва сокинони кишвар дар сатҳи шоиста истиқбол ва қадрдонӣ гардиданд. шоми дирӯз бошад, дар муассисаи давлатии Аҳорун ба ифтихори ҷоизадорони ин мусобиқаи бонуфуз барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. маҳфили фарҳангӣ ба хотири арш гузоштан ба корнамоиҳои варзишгарони тоҷик ва баландбардоштани парчами давлатӣ дар арсаи байналмилалӣ бозиҳои олимпии Париж 2024 доир шуд. ضمن چورابینی معاون رئیس شهر دوشنبه از نام رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی جایزه‌داران را تبریک نموده ابراز داشت که ورزش یکی از واسطه‌های مهم حفظ و تحکیم سلامتی اهالی، قاصد صلح و ثبات، عامل تشکل دهنده نیرو و توانایی انسان و انعکاس کننده سیمای خلق و ملت در عرصه جهان میباشد. آن در حیات هر یک نفر اهمیت اولین درجه داشته، پیوسته بین مردم ترغیب و تشویق می‌شود. زیرا مردم ما با تربیت جسمانی و ورزش همچون واسطه مهم بهداشت سلامتی و تشکل جسمانی و معنوی هنوز از زمانهای قدیم میل و رغبت زیاد داشتند. گفته شد در چورابینی. همچنین ضمن برآمد خود رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان ابراز داشت که تدبیرهای شایسته و سزاوار در تجدید و نوسازی و بنیاد و با استفاده دادن یکچند مجموعه و ورزشگاه‌ها در تمام مناطق مملکت نشانه توجه همیشگی رهبری دولت در این سمت میباشد. ابراز گردید که با توجه حکومت جمهوری تاجیکستان و غمخوری‌های همیشگی ورزشپرورانه پیشروی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پرزیدنت کمیته ملی المپیک تاجیکستان محترم امامعلی رحمان انشاءات و تالارهای برهوا و به طلبات زمان معاصر جوابگوی بنیاد و نوسازی گردیده بر رشد ساحه تربیت جسمانی و ورزش زمینه مساعد فراهم می‌آورند. تاکید گردید که از جانب حکومت مملکت حالا در جمهوری 10934 انشاءات ورزشی از جمله 926 ورزشگاه، 7601 میدانچه ورزشی، 2251 تالار ورزشی، 97 حوض شناوری، 88 مجموعه مرکزهای سالمگردانی و 771 انشاءات مخصوصی ورزشی موجود میباشند که در آنها جوانان و نورسان، ورزشگران و ساکنان مملکت از روی نمودهای گوناگون ورزش با مشق و تمرین‌های دائمی فرا گرفته شده‌اند. همچنین در قسمت آخر چورابینی برنامه جالب فرهنگی دایر گردید که هنرمندان با سرود و ترانه و انسامبل‌های رقصی کشور با رقص‌های موزون طبع اشتراکچیان را شاد گردانیدند. در شهر دوشنبه فوروم جوانان تاجیکستان و قزاقستان شروع گردید. دوام چند روز آینده مسئولان ساحه و جوانان فعال دو کشور به هم دوست مسائل وابسته به تحکیم و گسترش همکاری‌های دوجانبه را در سمت جوانان مورد تحلیل و بررسی قرار خواهند داد. شرح موضوع در گزارش همکاران ما. дар доираи тадбири мазкур маросими гулчанбаргузории ҷавонони ҳарду ҷониб ба пояи муҷассамаи исмоили сомонӣ доир шуд. дар ин маросим ҳайати ҷавонони қазоқистонро роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамраҳӣ намуданд. пас аз маросими гулгузорӣ маросими расмии ифтитоҳи форуми ҷавонони тоҷикистон ва қазоқистон баргузор гардид. дар тадбири мазкур намояндагони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, аз ҷониби қазоқистон роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва оила ва ҷавонони фаъоли ин мамлакат иштирок намуданд. қобили ва зикр аст ки тадбири мазкур бо мақсади мустаҳкам кардани ҳамкорӣ, мубодилаи афкор ва таҷрибаи байни ҷавонони фаъол, инчунин баррасии масъалаҳои калидии сиёсати ҷавонони ҳарду ҷониб мебошад. ҳозирин ҳамкории тарафайнро дар соҳаи кор бо ҷавонон самаровар хонда, ҳамагии онро натиҷаи сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти ду кишвар маънидод намуданд. форуми ҷавонони тоҷикистону қазоқистон дар доираи сафари қарибулвуқӯи президенти ҷумҳурии қазоқистон баргузор мегардад ки яке аз чорабиниҳои канори ба ҳисоб меравад ва имрӯз мо дар ҳамин форуми мо иштирок доранд ҷавонони фаъоли тоҷикистон ва қазоқистон, ҳамзамон аз намояндагони ташкилотҳои ҷамъиятии кор бо ҷавонон, мақомотҳои ваколатдории давлатӣ, ҳамзамон волонтёрони фаъоли ҷумҳурии қазоқистон ва тоҷикистон, ҳамзамон соҳибкорони ҷавони тоҷикистон ва қазоқистон иштирок доранд. дар доираи форум масъалаҳои мустаҳкам намудани ҳамкориҳои байни
ташкилотҳои кор бо ҷавонони ду кишвар ҳамзамон таҳризӣ ва татбиқ намудани лоиҳаҳои муштарак миёни ҷавонони ҳам Тоҷикистон, ҳам Қазоқистон ва ҳамзамон мустаҳкам кардани робитаи ҳамкориҳои миёни соҳибкорони ҷавон ки дар доираи ин майдони форум онҳо тавонанд ба як хулосаҳои ниҳоӣ омада расанд ва ҳамон идеяҳое ки доранд вобаста ба рушд додани иқтисодиёти ҳам Тоҷикистон, ҳам Қазоқистон ва мусоидат мекунад, онҳо метавонанд аллакай ҳамкориро ба роҳ монанд. дар форум масъалаҳо вобаста ба мустаҳкам кардани ҳамкориҳо байни ташкилотҳои ҷавонони Тоҷикистон ва Қазоқистон, рушди сиёсати ҷавонон ва таҳияи стратегияҳои муштарак барои ҳалли мушкилоти мубрами ҷавонони ду кишвар, дастгирии ташаббусҳои ихтиёрӣ ва соҳибкории ҷавонон, эҷоди платформа барои мубодилаи таҷриба ва амалисозии лоиҳаҳои муштарак ва дигар самтҳо мавриди баррасӣ қарор гирифт. форуми ҷавонони Тоҷикистон ва Қазоқистон барои ҷавонони фаъоли ду кишвар чорабинии муҳим арзёбӣ гардида, имконияти беназир барои мубодилаи таҷриба, барқарор кардани тамосҳои нав ва амалисозии лоиҳаҳои муштарак василаи хуб арзёбӣ шуд. Казахстан представляет делегация более чем из 20 человек, которые представляют разные сферы, также все наши регионы, молодежные неправительственные организации, также государственные структуры. И сегодня в рамках данной платформы, данного форума, я думаю, будет обмен опытом, обмен мнением. И, конечно же, мы изучим лучшие практики в сфере молодежной политики двух стран. У нас есть чему учиться у друг друга. Многолетние, многовековые дружеские связи. Теперь уже контакт налаживается среди молодежи двух стран. Это очень отрадно, это очень радует. қобил ба зикр аст ки форуми ҷавонони Тоҷикистону Қазоқистон то 16 моҳи равон идома карда дар доираи он боздиди меҳмонон аз гӯшаҳои таърихию истироҳатии кишвари мо дар назар аст. барои дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри Ҳисор корҳои ободонию созандагии вусъати тоза пайдо намуда, бунёду аз навсозии иншооти таъйиноташон гуногун бо маром идома доранд. тибқи нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр то фаро расидани ин ҷашн дар ҳамаи ҷамоату шаҳрак ва деҳоти дурдасти ин шаҳр наздик ба 80 километр роҳ низ бояд таъмиру таҷдид карда шавад. асфалтпӯш кардани роҳҳои маҳаллӣ дар ҷамоати деҳоти дурбат низ идома дорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорамон Бахтиёр Қодирзода. ҳашарҳои дастаҷамона ва корҳои ободониву созандагие ки дар деҳҳои дурдасти ҷамоати деҳоти дурбати шаҳри Ҳисор ташкил карда шуд, хеле муташаккилона ҷараён гирифт. сокинон баъд аз нисфи рӯзӣ дар якҷоягӣ бо саҳмгузории шахсони саховатпеша роҳҳои байни деҳаро бетонпӯш карданд. аз ҷумла аз ҷониби сокинон ва шахсони саховатпешаи деҳаи Турдиқишлоқи ҷамоати деҳоти дурбат наздик ба 1 километр роҳҳои байни деҳа бетонпӯш карда шуд. ҳамчунин сокинон дар ду шафати роҳ обравҳои замонавӣ бунёд карда чароғонкунии роҳро низ анҷом медиҳанд. сарҷамъии сокинон дар ҳашарҳои умумӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва бо азми қавӣ даст задан ба корҳои ободонию созандагӣ дар ҳудуди деҳа шаҳодат аз он медиҳад ки пайваста дар талоши онанд ки диёри худро ободу зебо гардонанд. имрӯз мо сокинони деҳа дастаҷамона бо ҷавонони деҳа тасмим гирифтем ки барои ободонии деҳа саҳмгузор бошем ва роҳҳои тасмим гирифтем ки тамоми роҳҳои деҳаро аз бетонпӯш намуда барои нашъу нумӯи деҳа саҳмгузор бошем ва ин иқдоми мо тамоми деҳа пайваст шуда ҳамаи ҷавонон бо дили гарм бо як ҳисси ватандорию ватанхоҳию ватанпарастӣ кӯшиш ба харҷ медиҳанд ва ҳар рӯзҳои истироҳатӣ ё кадом вақте ки фурсат ёбанд омада дар ҳамин бунёди роҳҳои деҳа саҳмгузор мебошанд.
محض دستور و هدایت‌های روبرت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان باشندگان این جماعت را به تحریک آورد و اینک حدود اکثر دهه‌های جماعت زیبا و نظربو گردیده است. در صحبت با ساکنان روبرت شهر دایر به جریان کارهای آبادانی و سازندگی در جماعت‌های شهرک و دهات شهر حصار معلومات داده تاکید کردند که طبق نقشه سال روان تعمیر و ترمیم بیش از 76 کیلومتر راه به نقشه گرفته شده است که از آن 58 کیلومتر تعمیر پورا کرده شد. جریان با صورت آبادانی ها امکان خواهد داد که در نزدیکترین فرصت سیمای شهر حصار باز هم آباد و زیبا و سطح و صفت زندگی مردم به مراتب بهتر کرده شود. даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар мамлакат оғоз гардид. маълумоти омории вазоратҳои маориф ва фарҳанг нишон медиҳанд ки имсол шумораи иштирокчиёни даври ибтидоии ин сабқати маърифативу зеҳнӣ нисбат ба соли гузашта қариб 12 000 нафар зиёд шудааст ва табиист ки аз миёни 251 000 довталаб беҳтаринҳо ба даврҳои баъдӣ роҳ хат гирифтанд. аз ҷараёни рӯзи аввали озмун дар шаҳри душанбе ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. аз шумораи умумии 251266 иштирокчии даври аввали озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст 49267 нафар ба даври дуюм роҳ ёфтанд ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 2216 нафар зиёд мебошад. аз 49267 иштирокчии даври дуюми озмун ба даври сеюм 3716 довталаб роҳ хат гирифт. дар даври шаҳрии озмун ки дар маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони шаҳри душанбе оғоз гардид 455 довталаб аз рӯи номинатсияҳои гуногун иштирок мекунанд. اگر در مقایسه با سال سپریگردیده کنیم، اگر در سال سپریگردیده در دور یکم آزمون مذکور بیش از 65000 داوطلبان اشتراک داشته باشند، سال جاری طبق تحلیل‌های آماری و معلومات‌های پیشنهاد گردیده بیش از 88000 داوطلبان به دور یکم آزمون اشتراک نمودند. داوطلبان دور ناحیوی آزمون که نیمه دوم ماه سال جاری برگزار گردید، بیش از 7000 داوطلبان اشتراک نمودند و از شماره این داوطلبان 455 نفر به دور شهری راحت گرفت که امروز در آغاز دوره شهری ما قرار داریم. سال 2022 در سطح جمهوری اگر داوطلبان شهر دشنبه 33 جای افتخاری را اشغال کرده باشند، سال سپرگرده البته 49 جای را اشغال کردند که 13 جای نسبت به سال 2022 زیاد است. و من باوری کامل دارم که با خالگذاری هیئت حکامان نقطه سنج این سال جاری نیز داوطلبان سزاوار به دور غالب می‌بیوند و به دور جمهوری راحت می‌گیرند و نامبردار شهر دشنبه می‌گردند. имсол барои ҳавасмандсозии иштирокчиён шоҳҷоизаи озмун аз 1 ба 4 адад зиёд гардид ки ин бо назардошти хусусияти синнусолии кӯдакону наврасон мебошад. зеро барои онҳо дарёфти шоҳҷоиза ки хондан ва аз бар намудани 70% осори назмию насриро аз рӯи 4 бармегирад каме душвор буд. ҳамзамон шумораи ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм ба 126 нафар расид ки дар маҷмӯъ 130 нафарро ташкил медиҳад. در این آزمونی با شکوه طول 4 سال است اشتراک می‌ورزم و به طوری خیلی جدی هم آمدم که سزاوار جایهای نمونوی گردم. سال گذشته من در تا دوره جمهوریوی را خط یافتم ولی متاسفانه سزاوار جایهای نمایان نگشتم. ولی امسال من با تیاری خیلی هم جدی آمدم و کوشش میکنم که سزاوار جایهای نمونه گردم. از روی ادبیات جهان اشتراک می‌ورزم و از روی نظامنامه تو 70% نظامنامه را خوانده و از یاد نمودم. زیاده از 50 شعر و 82 قصه و رمان‌ها خواندم. من سال 4 است که در این آزمون اشتراک می‌ورزم و در دور ناحیوی جای اول را سزاوار گشتم. امسال در دور شهری هم می‌خواهم جای اول را اشغال نمایم. имсол ба номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон тағйирот ворид гардида номи номинатсия ба адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ табдил дода шуд. ин номинатсия яке аз бахшҳои фаъолтарини озмун ба ҳисоб меравад, зеро довталабони он хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мебошанд. бо инобати ин имсол ин номинатсияро ба 3 гурӯҳ ҷудо намуданд. гурӯҳи якум хонандагони синфҳои 1 то 4, гурӯҳи дуюм хонандагони синфҳои 5 то 8 ва гурӯҳи хонандагони синфҳои аз 9 то 11 ва 10-11 муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ мебошанд.
бо назардошти тағйироти ворид шуда имсол маблағи умумии мукофоти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст 4 миллиону 570 ҳазор сомониро ташкил медиҳад ки нисбат ба соли 2023 695 ҳазор сомонӣ зиёд аст. ҳамин тариқ аз рӯзи аввали оғози даври сеюм давталабони озмун дар шаҳри душанбе фаъолона ширкат меварзанд ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки омодагии онҳо нисбат ба солҳои қаблӣ хеле ҷиддӣ аст. даври сеюм дар шаҳри душанбе то 27 август идома меёбад. дар шафати роҳҳои автомобилгарди ҳудуди хоҷагиҳои деҳқонӣ ташкил кардани гӯшаҳои деҳқон ва дигар нуқтаҳои хурди тиҷоратӣ дар мамлакат барои деҳқонон ба ҳукми одат медарояд. ба гуфти худи деҳқонон, фароҳам овардани чунин шароит барои онҳо аз чанд ҷониб манфиатовар аст. аввалан, онҳо барои фурӯхтани маҳсулоти худ ба бозор намераванд ва вақти худро сарфа мекунанд. баъдан харидор ҳам имкон пайдо мекунад ки аз сари замин бо нархи нисбатан арзон маҳсулоти тару тоза ба даст орад. дар шафати шоҳроҳи ҳудуди шаҳри ҳисор низ чунин нуқтаҳои фурӯш хеле зиёданд. барои аз сари замин ва бо нархи нисбатан арзон дастрас намудани маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ дар шафати аксар роҳҳои автомобилгарди ҳудуди шаҳри ҳисор дукону фурӯшҳои хурд ташкил карда шудааст ки аз ин нуқтаҳои фурӯш ҳамасола садҳо нафар эҳтиёҷоти хешро бароварда месозанд. масъулини раёсати кишоварзии шаҳри ҳисор иброз доштанд ки қаблан деҳқонон дар бозор ҷои муайян надоштанд ва аз ин рӯ маҷбур мешуданд ки маҳсулоти худро бо нархи арзон ба миёнаравон фурӯшанд. ҳамин тавр маҳсулот аз даст ба даст гузашта қимати он низ боло мерафт. таъсис додани гӯшаи деҳқон ба манфиати ҳам харидорон ва ҳам деҳқонон аст. ин тадбир ба танзими нархи маҳсулоти кишоварзӣ дар саросари бозор таъсири худро мерасонад. баъди ин амал дар дигар дукону мағозаҳо низ нарх ба тадриҷ паст мешавад. дар ин минтақа қариб ки тамоми маҳсулоти кишоварзӣ кишту парвариш гардида ҳосили фаровону хушсифат рӯёнида мешавад. имрӯзҳо кишоварзон ва сокинони шаҳри ҳисор аз истифодаи мақсадноки заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ назди ҳавлигӣ ва президентӣ маҳсулоти тайёрро дар баробари он ки ба таври яклухт мефурӯшанд ҳамзамон дар назди хоҷагиҳо асосан шафати роҳҳои мошингард бо нархи дастрас ба фурӯш мегузоранд. баъди ҷамъоварӣ кишти асосӣ, яъне баъди ҷамъоварӣ пиёз, картошка, гандум дар ҳамон ҷойҳо мо кишти такрория гузаронда истодаем. асосан ҳозир ҷуворимакка барои дон, ҷуворимакка барои силос, баъд аз сабзавотҳо карам, гулкарам, боимҷон, лаблабои сурх, лаблабои оши, баъд мани картошка киш карда истодаем. заминҳо дар дасти мо аст. мо бояд самаронок ҳамин заминро истифода барему ба ҷои як ҳосил 2 ҳосил ё 3 ҳосил гирему ҳамин даромади фоидаи нағз ҳам бинем. бо маҳсулотҳои тар тоза бозоромонро бояд таъмин намоем. қобили зикр аст ки таваҷҷӯҳи хоса ва дастгириҳои доимии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба амалигардонии рушди устувори соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла тақвиятёбии истифодаи самараноку оқилонаи замин, технологияҳои муосири кишту парвариши зироат, истифодаи тухмии хушсифат, баланд бардоштани боздеҳи замин, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва дар маҷмӯъ таъмини фаровонии бозорҳои истеъмолӣ такони ҷиддӣ бахшида афзоиш ва суръати рушди нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ таъмин гардида истодааст. дар баъзе хоҷагиҳои ноҳияи рашт баъд аз ҷамъоварии ҳосили ғалла дар заминҳои холишуда кишти такрории сабзавоту полезиҳо гузаронидаанд. бо таваҷҷӯҳ ба иқлими нисбатан сарди ин минтақа кишти такрории зироатҳо таҷрибаи нав мебошад. дар сурати муваффақ шудан дар солҳои оянда майдонҳои кишти такрорӣ дар ноҳияи рашт боз ҳам бештар хоҳад шуд. иттилоъ медиҳад ҳамкори мо Фазлиддин Муҳадбеков. яке аз шуғлҳои асосии сокинони ноҳияи рашт боғдорӣ мебошад ки ин соҳа боиси пешрафти ободонии ин минтақа гардидааст. хоҷагии деҳқони бахт дорои 4 гектар замин буда дар он ниҳолҳои гуногун парвариш меёбанд. аъзои ин хонадон баҳри ба даст овардани ҳосили фаровон заҳмат кашида бадин васила зиндагии худро пеш мебаранд.
اقلیم ناحیه امکان می‌دهد که میدان باغات از حساب نیال‌های سرحاصل زیاد گردد. و میوه که ما زیاده از 30 تن اینجا حاصل میگیریم میتوانیم آن را با بازارهای داخل جمهوری و بیرون از جمهوری هم صادرات نماییم. این چونین در برابر تامین کردن اعضای عائله خود ما زیاده از 7 نفر دائما در ما اعضایان کار میکنند و در موسم ها زیاده از 10 نفر دیگر در کارهای موسمی به ما یاری میرسانند و آنها هم به طریق ناتورالی میوه و حاصل رونده کارتوشکا و دیگر نمود زراعت ها را میگیرند و این چونین یا مبلغی هر روزهشان رو هر روزه به دست آورده زندگی خود را پیش برده ایستادند. اعضای خواجگی جهت اجرای دستور سپارشی سازگزار صلح و وحدت ملی پیشروی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان عاید زیاد نمودن میدان‌های کشت کارتوشکا، ثمران استفاده نمودن زمین‌های نزد حولگی، دست جمعانه، زحمت کشیده زمین‌های نزد حولگی اشون رو ثمراناک استفاده برده برای تامین احتیاجات عائله خود در آن همان نمود سبزوات را پرورش می‌نمایند. خواجگیداران بعد جمع‌آوری غله در زمین به صفت تجربه کشت تکراری گذرانیده جواری مکه کشت نمودند. در برابر این با کارتوشکا کاری هم ما نویل شدیم که در یک میدانی 808 گکتار کارتوشکا کشت نموده نشونمای آن خوب است و باوری داریم که زیاده از 300 سنتیمتر حاصل گرفته میتوانیم.